Ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз 5 октябри соли 2024 аст. Ба бузкашии шаҳри Панҷакент камакак дер карда истодем. Шогирд дар ҳамон ҷо гирифта истодааст. Ман зеро ки аз тӯи маъракаи мардум омода истодам ва ба аспдороне ки аспашон эҳтиёҷ ба паҳлавон дорад, хотиррасон мекунам ки мана Ҳабибулло паҳлавон аз деҳаи Киштодак, фарзанди Файзиддин паҳлавоне ки мешиносед, омадагӣ ҳастанд. Дар ин бузкашӣ гуфта эълони мо дидем, кору боро парофта омадем. Мана марҳамат, паҳлавон, кор ба тайёр, худо хоҳад. Муваффақият. Фурӯзоншоҳ аз Амондара, паҳлавони имрӯзу оянда. Тӯйчибой ва ҳам диёр аз шаҳристон Чашмасор. Имрӯз мана бо ташаббуси федератсия ва аъзоёни он дар Панҷакент як бузкашии мана ташкил карда истодем. Ин бузкашӣ ба санае ки муборак аст имрӯз барои мо, рӯзи 5 октябр, рӯзи иди забон аст ва бо аз иди забон зиёдтар бо иди бузург ҳаст. Ба ин ид ба ҳамаи муборакбод мегӯям, ба ҳама тани сархотирҷамъ, тинҷамон бошад ва мо бо тамоми ҳастӣ гуфтани ҳастем ки ҳар сол худо хоҳад рӯзи 5 аз ҳамин сол сар карда мо бузкашӣ ташкил мекунем, чунки ин сана ду рӯзи муборак дорад, одами мефаҳмадиш мефаҳмад. Барои ҳамин мо ба ҳамроҳое ки мо аъзои федератсия ҳамроҳи мо ҳамроҳ шуданд, имрӯз як бузкашӣ ташкил кардем. Ба ҳамашон раҳматҳои калон. Бозӣ мешавад фақат сари даст, пиллаи ҳозир маълум мекунем то 10 метр дошт ҳисоб набуда, ҳисоб не. Ҳозир 10 метр чӣ мекунам? Вай мепартом, кай мепартом, то ҳам 10 метр нарасад, вай ин полвон асосӣ мешавад. 19-ум хоб бо дар ҳамин майдон мешавад. 27-ум дар Костожи бузкаши хеле калони давру паҳлавон ҳама медонад. 10 ноябр дар Сор бо сардори миллӣ ҳамҷо ҳастанд. Сор медон чӣ зур мешавад. 5 январ дар деҳаи Ёрӣ, яъне Ҳакимҷон, урду бимирад ё бимирад ба ҷаҳон Афросиёб мепартод. Ман шишта роҳат мекунам, кайф мекунам. Ду-се бор гашта гашта мемонам. Худо ҳами хел шавад. Аллоҳу акбар. Барои 15 та моли зинда нағз бозӣ шавад, охир вақти той монам. Агар нағз бозӣ шавад. Барои ҳамин барори кор ҳам орзуи сиҳат саломат бошед. Ҳамин гузаштагон ёд кардан яке аз ҷавонмардӣ аст. Ҳамин Шоди паҳлавони Худораҳматӣ паҳлавони осиёӣ буданд. Урду дорем Шоди паҳлавон мегуфт, ҷақ Шоди паҳлавон мегуфт. Ҳамин рӯз ҳама одам дар ин байни мо нестанд. Вай хубиҳо мардаки фарзандои хуб доранд, намояндаи Шоди паҳлавон. Шумо ҳоят кунед ба номи Бурҳон паҳлавон, ба номи Давлат паҳлавон, ба номи Фармон паҳлавони Фаробӣ, ба номи Муродқул фармони Ёригӣ ҳамин обрӯ мондонад. Якум суоле мешавад, ман бале гапшон наравад бача. Якум суоле мешавад 1000 сомонӣ, як телевизор, як бузи сафед. Худо ҳаматон кушоиш кор барои кор. Аллоҳу акбар. Галани суда ман мерали ҳамин ҷоба пурра ҳамин чизи ҳаст, мерали худшон медан, ҳоҷи гапи зиёдӣ нест. Мерали марҳамат, шумо барои кор сар кунед суоле бошад. Паҳлавонои муҳтарам, якум солим. Солими рафта истода 1000 сомонӣ, якта телевизор, якта буз. 1000 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, якта телевизор, якта буз. Якта буза Афросиёб паҳлавон аз деҳаи Якахона, аз аспи Самирҷон писари Умедҷон аз шаҳри Панҷакент, Мерседес AMG. Солими рафта истода якта буз 500 сомонӣ. Дар майдон буда якта буз 500 сомонӣ. Мана бузкашӣ, ана михеле якдигарат бакаш. Ин тӯҳфоми? Дар майдон паҳлавон аз Душанбе, асп аз деҳаи Косатарош, аспи Азизҷон писари Зафар, асп бо номи Тӯҳфа ҳунарнамоӣ дорад. Ёрдам кун паҳлавон, ба ана михел каш-каш кун. Ана михел аз якдигарет каш. Якта буз 500 сомонӣ. Паҳлавоно, худатонро эҳтиёт кунед. Меҳмон аз шаҳристон, ба фикрам ин паҳлавон бародари Диёр паҳлавон аз деҳаи Чашмасор. Тото, тото, ҳалол, ҳалол, ҳалол. Паҳлавон бародари Диёр паҳлавон аз деҳаи Чашмасори ноҳияи Шаҳристон. Тӯчибой паҳлавон аз деҳаи Чашмасор ноҳияи Шаҳристон барофта. Писари Давлат паҳлавони шаҳристонӣ. Солими рафта истода аз номи Беҳрӯз Замонов аз деҳаи Урмета ноҳияи Айнӣ 1000 сомонӣ, якта гӯсфанд. Акаи Беҳрӯз соҳибони аспи снайпер легенда. Ин яки дигар аспи нав, якта дутаи дигар ҳоли номошон нест. Соҳиби ҳамин аспҳои снайпер легенда аз деҳаи Урметан ноҳияи Айнӣ аз номи акои Беҳрӯз Замонов 1000 сомонӣ, якта гӯсфанд. Паҳлавоно якдигарда ҳурмат кара, эҳтиром кара, канда гирифтан гир. Инҷа бузкашӣ номаш. Восе асп ба ин тараф ҳайгӯ, восе асп ба ин тараф ҳайгӯ, марраба. Ҳалол, 1000 сомонӣ, якта гӯсфанда, восе паҳлавон аз деҳаи Фароб бо аспи Умарали Қитипаров. Королла 3 4-5. Асп аспи нав аз деҳаи Косатарош, ҷамоати деҳоти Косатарош. Пулашо биринтед вай. Ма ки? Ҷоро бирин паҳлавон. Солими рафта истода якта буз 500 сомонӣ. Солими дар майдон буда якта буз 500 сомонӣ. Дар майдон Ҷаҳон паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Тото, ҳалол, якта буз 500 сомона, Ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи Фароб. Асп аспи раиси федератсияи бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакент, аспи Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов, асп бо номи Анқара. Ҷаҳон назди маро бия солим таги. Якта буз 500 сомона, Ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи Фароб бо аспи Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов Қитипаров, асп бо номи Анқара. Асп аз шаҳри Панҷакент. Солими дар майдон буда аз номи акаи Исфандиёр 500 сомонӣ. Бо ҳозир солими мерафтагӣ боз аз номи акаи Исфандиёр 500 сомонӣ мешавад. Майдон буда 500 сомонӣ аз номи акаи Исфандиёр. Паҳлавон аспа гашта ҳайгу. Машҳур паҳлавон гашта ҳайгу камтармо. Солими дар майдон буда 500 сомонӣ аз номи акаи Исфандиёр. Яке аз домсозҳои машҳури ноҳияи Панҷакент. Мана бузкашиҳо хушнуд мешавад, ҳама кор мешавад. Мо иттифоқ бошем, ватани мо тинҷ бошад, ҳама кор мешавад. Шириншоҳ паҳлавон ҳайгоҳ гашта аспита. Ёрдам кунед паҳлавон ба. Ёрдам кунед паҳлавон ба. Маҳмадсаид ҳайгоҳ камтар дигамон. Маҳмадсаид ҳайгоҳ. Агар таки Маҳмадсаид партоб ҳалол, никас вай нашавад, тоб метиҳад. Нашуд, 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 нашуд. Дар зано бой фахор. Бурда пой тоб дода биё. Бурда пой тоб дода биё, даруни коба канди. Бурда пой тоб дода биё. Бурда пой тоб дода биё, касе ки мекунад. Поем бурда тоб дода биё. Поем бурда тоб дода биё, паҳлавон. Тоб дода биё, вай ҳоле напарто. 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 Тоз. Тоз. Эй бача, эй. Эй, як тарафи шумо як чиза бинам охи. Эй бача. Гуна як тарафи шумо. Натоз вай таки гир гашта, натоз. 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 Натоз ҳолим надорад. Натоз. Мошин айгоби. Мошин айгоби. Мошин айгоби. Вай муборакшон натоз гуфтем, муборакшон натоз. Мошин айго. Солим боз ама аз номи акои Исфандиёр паҳлавоно. Маҳмадсаид овард, тарафта натонист, Солим бо ама берни ка 1 метр баробар пурофта. 500 сомонӣ аз номи акои Исфандиёр. Микрофон нест. Солими дар майдон буда 500 сомонӣ. Солими дар майдон буда 500 сомонӣ аз номи акаи Исфандиёр. Ман ҳамеша мона. Ман не унҷа не авча бур ман ҳериб дорам. Ман инҷа бурам. Муборакшоҳ бардор ҳалак вай. Солими дар майдон буда 500 сомонӣ аз номи акаи Исфандиёр. Меҳмон паҳлавон аз ноҳияи Ургут. Писари Разо паҳлавон аз ҷумҳурии бародари Ӯзбекистон. Даруни каба парто паҳлавон. Парто. Ҳалол. Ман ин хел сари даст ҳалол оварда партоятон. Нома чӣ паҳлавон? Султон паҳлавон аз ноҳияи Ургут, деҳаи Вағаштӣ, вилояти Самарқанд, ҷумҳурии бародари Ӯзбекистон парофта. Асп аспи акаи Шамсӣ бо номи Разоқӣ. Солим тагиб. Бо солими рафта истода аз номи акаи Исфандиёр 500 сомонӣ. Солими дар майдон буда 500 сомонӣ. Шумо Зафар ва ҷои шумо на. Ҷои шумо наст. Шумо ҳар як тита аку эълон кунад бача. Эй! Якта гӯсма, якта буз, якта телевизор мешавад. Мана меҳмонои Ургут сар кардан солима овардана. Ту ҳушёр шав бача, ҳисоби ту бин ино. Дар майдон Абдусалом паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Ҳало Абдусалом паҳлавон аз ноҳияи Ургут, вилояти Самарқанд, Ҷумҳурии Ӯзбекистон. Асп аспи некрӯз аз шаҳри Панҷакент, маҳаллаи аэропорт. Кани Афзалшо солим шудед. Паҳлавоно солими рафта истода якта телевизор мешавад. Ин телевизорҳо ҳамаш на мана аз магазин омад, мана назди мо истодааст, ҳамаш телевизорҳои нав. Гирте якташ бо бурун бутева ин аспи Самир ба фикрам. Солими дар майдон буда якта телевизор. Мана бо инҷо телевизорро ба фикрам паҳлавон Диёр паҳлавон аз деҳаи Чашмасор, ноҳияи Шаҳристон. Ҳало ҳало якта телевизора Диёр паҳлавон аз ноҳияи Шаҳристон. Паҳлавоне ки дар майдон мебинед Норқулов Диёрқул Давлатович 27 августи соли 1990 дар деҳаи Чашмасори ноҳияи Шаҳристон ба дунё омадагӣ ҳастанд. Яке аз паҳлавонони номдор дар арсаи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Бо ҳамин бародар барномае оростем ки шумо метавонед интизор шудаву дар вақтҳои наздиктарин тамошо кунед. Муваффақият Диёр паҳлавон. Мо бо ҳамино фахр мекунем, бо балечко. Балечик набошад, мо нол ҳастем. Бузкаше бе мухлис тасаввур карда? Не, не, умуман нол. Вақте ки буза гирифта мебароем, қиғоз мекунад, мо дучанд сечандан қувват мегирем. Вай бе балечик умуман тасаввурот нест. Нол. Афросиё, Исмат паҳлавон, Эшон паҳлавон, Фармон паҳлавон, Ӯлмас паҳлавон буданд. Имрӯз 5 октябр, рӯзи забони давлатии тоҷикӣ. Имрӯз ба ҳамин муносибат мо бузкашӣ ташкил карда истодем. Солими дар майдон буда якта буз. Паҳлавон аз ноҳияи Ургут ҳаракат кун. Ҳало Абдул паҳлавон аз деҳаи Вағаштӣ, ноҳияи Ургут, писари Розиқ паҳлавон. Асп аспи акаи Шамсӣ аз шаҳри Панҷакент, асп бо номи Разоқӣ. Солими рафта истода 500 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Амондулло, пири деҳаи Пушти Қурғон, якум 500 сомонӣ. Умедҷон омадед ми? Инҷа истод, мани болои мошин истод, хушрӯ. Солими дар майдон буда 500 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Амондулло Надиров аз деҳаи Пушти Қурғон, ҷамоати деҳоти Моғиён. Вана ҳозир Ҳоҷи бобо 85 ва илоҳим 100 сола шавад Ҳоҷи бобо, 100 солагиатон мани мири Моғиён Азизбек якта бозкашӣ ташкил кунад. Ҳозир мо ҳамон касое ки саҳмгузорӣ кардагиан, ҳоло баъдтар мехонем ҳамон номи кадом асбозое ки инҷа саҳмгузорӣ кардагиан бозкашӣ ба. Ба фикрам ин паҳлавон Шириншоҳи ёрӣ буданд. Бори дуюм ё сеюм маротиба аст ки меғалтонанд. Шириншоҳ паҳлавон, мустаҳкам шавед, муваффақият мехоҳематон. Пиёдаҳо ақиби седон. Бачаҳои мани донисои ду нафар, шумо ҳоп болои ҷаргоҳтон ҷуро гузанетон, бозор ҳаром мекунедон. Ҳама ҳурмату эҳтироми худашо дорад. Дар майдон Ҷаҳон паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Асп аспи олим бо номи Истиқлол. Агар берун парто наметан парто. Ҳалол. Якум 500 сомонӣ Ҳоҷи Амондуллои тет. Дар майдон Намозов Ҷаҳонгир Фармонқулович аз деҳаи номдори Фароби шаҳри Панҷакент бо аспи яке аз аспбозони пешқадами шаҳри Панҷакент Норимов Олимҷон асп бо номи Истиқлол ҳунарнамоӣ мекунад. Мухлисони Ҷаҳонгиру Истиқлол шуморо дар зери комментария интизор ҳастанд. Мана боз Солими рафта истода 500 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Амондуллоҳ аз деҳаи Пуштиқурҳо, ҷамоати деҳоти Моғиён. Ин бечора ҳоҷи на асп доранд, на чиза, мана омада 1000 сомон монда. Акун мана ҳозир инҷа майори милисия Бозору Фурқат гуфта истоданд, ки 1000 сомонӣ ман саҳмгузорӣ мекунам. Соҳиби аспи Терминатор бо чӣ вай дигеш? Японча. Мана Бозору Фурқат 1000 сомонӣ саҳмгузорӣ кунад. Ин кисон 6 та асп доранд Амондараба. Қандатонро хӯред Бозору. Дар майдон Афросиёб паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Ҳалол. Ин аспи Парвиз ми? Афросиёб паҳлавон асп бо номи Парламент, аспи Парвиз, ҷонишини раиси оби шаҳри Панҷакент. Ака ҳозир ба мухлисони федератсияи бозиҳои бузкашии шаҳри Панҷакент эълон. Дар майдон аспи нав, аспи ифтихор ба бача, асп бо номи Парламент, паҳлавон Афросиёб. Ман инҷа Солими рафта истода боз 500 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Холмаҳмад аз деҳаи Қизилҷар, ҷамоати деҳоти Амондара, соҳиби аспи Сибир 1. Солими дар майдон буда аз номи Ҳоҷи Холмаҳмад аз деҳаи Қизилҷар, ҷамоати деҳоти Амондара, соҳиби аспи Сибир 1 500 сомонӣ. Дар майдон Искандар паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Лаҷоми аспи дутарафа нагир, сарти лаҷомши худаш мебиёд. Ҳалол. Искандар паҳлавон аз ноҳияи Шаҳристон 500 сомона парофтанд. Асп аспи Беҳрӯз Абдуллоев аз деҳаи Урмета, ноҳияи Айнӣ. Аспа номаш чӣ ҷора? Асп бо номи Тойота, номерош нест. Асп бо номи Тойота. Ҳайгад мошина. Манаи Солим аз номи Бозору Фурқат, майори милисия 2 500 сомонӣ мешавад. Ҳозир 1 500 аз номи Бозору Фурқат аз деҳаи Амондара. Солими дар майдон буда аз номи Бозору Фурқат, сокини деҳаи Амондара 500 сомонӣ. Ин одамам ҳозир 1000 сомонӣ саҳмгузорӣ карда, боз баъд аз ин 500 мешавад. Дар майдон Диёр паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Оста аспа эҳтиёт кун паҳлавон. Машҳур будааст. 10 метр дигар. Нашуд, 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 нашуд. 10 метр. 10 метр машҳур. Ҳаго, ҳаго гашта канда мебарӣ. Тоз. Тоз. Шуд натоз, натоз, натоз. Аба ка нигоҳ кунед, хушбӯй ка. Хушбӯй паҳлавон овардан аспи ки? Аспи худашон ки 5 метр парохта. Таки гиретон. Солим боз ама 700 сомонӣ мешавад. Барку таки оби. Машҳур паҳлавон Олам аз пилла 10 метр берун. Аспи акои Уралбой будааст. Солим боз ҳамон 700 сомонӣ. Боз Қошбой паҳлавонам аспи худашон қити қоша карда аз пилла 10 метр берун. Боз ҳамон 700 сомонӣ, 500 сом аз номи бозору Фурқат, 1000 рубли русӣ аз номи соҳиби меҳмонхонаи ин турист, 100 сомонӣ аз номи Мубориз аз деҳаи Оби Борик. Мухлиси Имом паҳлавони Фаробӣ. Имом худаш дар куҷост? Дар майдон Ҷаҳон паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Муборакшоҳ ёрдам куна ҷаҳон. Аз деҳаи Урмета. Муборакшоҳ кане агар метоби ҷора. Кане агар метоби Муборакшоҳ. Шин бачаҳо, бачаҳо шинетон, бачаҳо. Бачаҳо шинетон. Ҳалол. Ҷаҳон паҳлавон бо аспи Довуд қити асп бо номи Шарбати аспи Довуд, не аспи акои Шокирҷон аз деҳаи Пушти Қурғон. Солими рафта истода 500 сомонӣ боз аз номи бозори Фурқат. Дар майдон Абдусалом паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Абдусалом паҳлавон аз ноҳияи Ургут тарафта. Аспи Ислом номаш Само будааст. Солими рафта истода якта буз. Солими дар майдон буда якта буз. Дар майдон Исмат паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Ҳалол. Исмат паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ. Ин аспи кӣ? Асп аз деҳаи Фулмандар, аспи Озод паҳлавон. Номаш чӣ монди Озод? Паҳлавоне ки дар майдон мебинед, хуну устухонаш бӯи паҳлавонӣ мекунад. Аз оне ки аз гузаштаҳои Давлат паҳлавон, Муродқул паҳлавон, Муҳаммадназар паҳлавон, Овлоқул паҳлавон, Саъдӣ паҳлавон, Ҳадя паҳлавон имрӯз ном баровардааст Исматулло паҳлавони Ёригӣ. Марра муборак, паҳлавони номдори диёр. Солими рафта истода якта телевизор паҳлавоно. Муборакшоҳ ҳаракат кун, тайсон телевизоргирӣ ба одат кардаги. Муборакшоҳ, ин телевизорҳои нав, мана телевизорҳои бинам пашка истодааст, 15-ми 16-ми чандта назди Муҳаммад паҳлавон ба кадом рангаше ки интихоб карда гирӣ, ман инҷа ҳамаш як ранги зиёдатӣ дорад. Дар майдон ба фикрам Маҳмад Саид. Якдигар ба ёрдам кунед паҳлавонон. Пеши аспа нагаро. Такка дасти Диёр ба. Диёр 10 метри дига. Агар даруни капарто ини Диёр. 4 метри дига мо Диёр. Диёр 4 метри дига, 2 метри дига мо. 2 метри дига мо. 1 метри дига мо. Диёр парто лаби Каба. Диёр парто лаби Каба. Диёр парто. Биёр порталаи Каъба. Даруни Каъба биёр. Биромад. Аз кор берун биромад. Тоз. Тоз. Якта телевизор. Ҷаъфар Палвон. Пеши аспа нагирон. Пеши аспа нагирон. Ҳалол. Мана ин Асп Ёқуб Палвон. Якта телевизора Ҷаъфар Палвон аз деҳаи Соҷина. Аспи ки Ҷаъфар? Аспи Ёқуб Палвон. Аспи Ёқуб Палвон аз деҳаи Соҷина. Солими рафта истода якта буз. Солими дар майдон буда якта буз. Солими дар майдон буда якта буз. O'zbekiston, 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 O'zbekiston. Parto. Halol. Sulton bilmi nomi? Абдул Polvon аз ноҳияи Ургут, писари Розиқ Паҳлавон. Якта буза бо аспи акои Шамсӣ партофтанд. Асп аз шаҳри Панҷакент, асп бо номи Разоқӣ. Солими рафта истода 500 сомонӣ. Солими дар майдон буда 500 сомонӣ. Солими дар майдон буда 500 сомонӣ. Шуд. Ман ин бача. Ан ин бача паро. Ҳалол. Абдул Палвон аз ноҳияи Ургут, аз ноҳияи Ургут, писари Розиқ Паҳлавон, номашон Абдул Паҳлавон. Асп, аспи Разоқӣ, аспи акои Шамсӣ. Аспе ки ду маротиба ҳунари худашро нишон дод, аспи яке аз асппарварони пешқадами водии Зарафшон, Шамси Чӯпон, фарзандашон Шерроз Паҳлавон, асп бо номи Разоқӣ ҳунарнамоӣ карда истодааст. Ё солим тегиро чӣ? Солими рафта истода боз 500 сомонӣ. Мана ҳар ду палвонро ки Ургут баромад карданд, писари Ҳоҷи Розиқ аз шаҳри ноҳияи Ургут. Солими дар майдон буда 500 сомонӣ. Аз номи акои Исмандиёр ин 100 сомон, 500 сомонӣ. Э пиёда! Гӯшаатани дар беру буро! Аҳа, ҳамина гуфтем дар хона бед. Эшин пиёда! Гӯшаатани дар як тараф! Ҳалол. Боз 500 сомонӣ. Yo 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 yo. Yo yo. فدراسیون بازی‌های بوزکشی شهر پنجکند اسب با نام لسته پهلوان ژاندراز ژاندراز پهلوان بادری افراسیاب داداش علیقلی دیهات استاد لایق شیرالی اسب حاجی سعدی اسب با نام لسته. پهلوان خوش آمدید. سلامتتون نظمی، کارتون نظمی، عبدالرزاق شما نظمی، خودتون. اینا ما وطناتون بودیم دیارکه خیر خیلی گپای زور زدن. باور کنید. این دفعه نقشه شما که خدا خواهد زنده باشید. هزار رحمت. خوش آمدیدتون. خوش آمدیدتون. رحمت. باری من زاید می که حسین؟ نر می؟ ها ها شد شد شد. خب نر هم بچه دار میشد؟ این بچه دار میشد. زنده باشید. چرا ما نیست 2 میلیون با؟ خا خا. زنده باشید. زنده باشید. زنده باشید. ای عزت الله آقا، عزت الله آقا. خوب هستید برادر؟ کاراکاتون نظمی، نظام دیدمی. برنامه کی برنامه؟ قبول قبول دوشنبه. گام نظر. سلام علیکم. کارتون نظمی. اومده گدی ها؟ اول کندم مبارک مبارک کش. هلو هلو هلو. سالمیر آمدگه مبارکشاه پهلوان از دهه اماندره با اسب عزیزجان پسری ظفر قطیپرов اسب با نام تایسون. این فرقش نه، من اسب واسه هم این کاساراش بود، این هم این کاساراش کدوم پرتا فرقش نه. هلو اسب با نام تایسون. دوست تگیر عزیز، دوست تگیر. وای امید همین بچه ها ایرق وای کردن گوزه خیس همین تیز تیز. حاضره یک تا بوزه مبارکشاه پهلوان عمر پهلوان عمر پهلوان اکو امروز سالم میکنم تا اسب یک سر نکاخه های کرده. سالمی رفته ایستاده 500 سومانی. حاضره یک تا بوزه مبارکشاه پهلوان از دهه اماندره اسب عزیزجان پسری ظفر قطیپرов. حلال. سالمی در میدان بوده 500 سومانی. در میدان عبدالسلام پهلوان استقلال اکای عالم قطعی هنرنما. حالا 500 سامانه عبدالسلام پهلوان از ناحیه ارگوت اسب عالم میلیونر از شهر پنجکند اسب با نام استقلال. سالم باز 500 سامانی. Мана инҷа акои Нуриддин аз деҳи Чорбоғ соҳиби аспи Бойка 300 сомонӣ саҳмгузорӣ карданд. Аз деҳи Чорбоғ, ҷамоати деҳоти Косатарош. Пиёда бо чӣ шумо доред давра ба гашту гузор бикунӣ? Солими дар майдон буда 500 сомонӣ. Ҳалол. Иззат Паҳлавон Паров ин ба фикрам аспи нав. Аспи Ботур миллионер аз деҳи Чорбоғ ҳам аспи туни Ботур? Иззат Паҳлавон 500 сомона Паров. Асп аспи нав, аспи Ботур миллионер аз деҳи Чорбоғ, ҷамоати деҳоти Костарош. Номи аз чӣ буд? Ин аспо ака имрӯз ҳам мешномад Ситора. Ин Ситораи Чорбоғ, аспи нав, аспи Ботур миллионер. 500 сомона Иззат Паҳлавон Паров. Ҳалол паҳлавон. Солим шудетон. Боз 500 сомонӣ солими рафта истода. Солими дар майдон буда 500 сомонӣ. Ботур миллионер ташкилот назд бинад, ман ин асп гап нест. Ҳозир 500 сомона Иззат Паҳлавон аз деҳи Ёрӣ бо аспи Ботур миллионер қитиб барофта. Асп аз деҳи Чорбоғ, ҷамоати деҳоти Костарош. Асп бо номи Ситораи Чорбоғ. Ботур инҷа назди марраба марҳамат кунед. Ботур. Ботур кани Ботур? Ботур назди марраба. Ҳозира солим 500 сомонӣ. Дар майдон Ҷаҳон Паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Асп бо номи Бандит. Аспи Абдуҷаббор. Абдуҷаббор кани ту? Ҳалол. Ҷаҳон Паҳлавон аз деҳаи Фаропарофта, асп аз шаҳри Панҷакент, аспи Абдуҷаббор, писари Абдусаттор, набери Ҳоҷи Маҳмадназар, абери Бой Пирназар. Абдуҷаббор кани ту? Солимуги. Асп бо номи Бандит. Солими рафта истода якта буз. Солими дар майдон буда якта телевизор.